Ва ҳама ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз 10 январ, якшанбе, қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, вилояти Хатлон. Дар ин видео съёмка кардем буқои ёш, фақат буқои ёшро съёмка кардем, буқои калона нагирифтем. Видеоро то охирша тамошо кунем, маъқул боша, аз шумо лайк, агар ки шумо дар канали мо меҳмон бошен, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Мана буқача, примерно 1,5 сола, 72 бо савдо мешавад. Бозор чанд ка? 68, 63. Бозор 63 нарх када. Мана буқаи харобак барои бастан, барои кунҷоратӣ. Мана буқачаи ала, чанд сола ин? Яксола шидааст. Яксола шида, ина қариби яксола. 6,5 ҳазор бо савдо мешавад, бозор 61, 6 ҳазор нарх фиристан. Пача барои бастан тайёр, пародаш нағз. Мана буқачаи ёш, швед парода, миёнаш дароз, устухона ғавз, пародаш соз. 10 моҳа буқача, 7 ҳазор гуфтеста, савдо мешавад, бозор 63 нарх кардам. Мана буқача. Мана буқачаи буқаи зоддор. Зоддор. Пародаш соз буда, карпат. 10,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор 10 ҳазор кардам. Халас? Бозор 10 ҳазор нарх карда, додагиш нест. Мана. Қои харом. Ака, ман харидор нестам да. Барои YouTube. Номерора мо харидор боша, занг мезана ака. Номерора гап зан, ака. Номерора гап зан. Мефурӯшем, майли. Ман буқаи зоддор 8,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор 75, 76 нарх кардааст. Буқача нав, аз яксола гузаштагиай, пародаш нав. Мана буқаи қариби 2 сола, 8,5 ҳазор бо савдо мешавад, бозор 78, 76 нарх кардааст. Мана буқаи ёш, қариби 2 сола, 68 мега бо савдо дора. Бозор то 6 ҳазора када, бозор то 6 ҳазора нарх када. На буқа примерно 2 сола, чанд гуфтӣ? 7,5 ҳазор бо савдо мешавад. Ҳафтоду чанд кад бозор? 72 бозор нарх када. Мана шикамаш калон, устухона ғавс, вақти эмхӯриш омада. Мана бачаи ёш, қариби 1,5 сола, 5 ҳазор бо савдо мешавад. 5 ҳазор савдо мешавад, бозор 4200, 4300 нарх кардааст бозор. Бача пародаш майдатар. Мана буқачаи 9 моҳа, 5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? Бозор 44,50. 44,450 бозор нарх кардага. Буқачаи 9 моҳа. Мана нархнаво дар молбозори Қумсангир. Ай буқачао сар кардем. Айхда чанд пул дода? 43 бо савдо мешавад. Чанд моҳаи? Буқачаи 6 моҳа. Бозор чанд кард? Бозор то 38, 39 ра нарх кардая. Мана моли куҷои? Қумсангира? Моли Қумсангир. Мана буқача ёш, примерно 7 моҳа, 8 моҳа, буқача 45 гуфтеста, савдо мешавад, бозор 43, 42 нарх кардая. Бачаи ёшак. И савдо шид, ака? Чанд пул? 48, не, буқача савдо шида. Мана буқачаи ёш. Чанд моҳа ин? Қариби як сола. 45 боз савдо мешавад. 36, 37 бозор нарх карда. 37, 36 бозор нарх кардага. Мана буқачаи 9 моҳа. 10 моҳа, 9 моҳа. Мана буқачаи ёш 48 боз савдо мешавад. Бозор то 41 нарх карда. Мана. Савдо чӣ хел ака савдо? Шодмонда салом. Салом рӯй мекунӣ он каста салом. Шодмонда, шодмонда, шодмонда. Акай Шодмон шумода салом гуфтаистан бародар. Канали Мамур Азия. Мамур Азия. Мана буқача ёш примерно як сола нагузаштагиай. 6000 6000 боз савдо мешавад. Бозор чанд кард? Бозор 5000 нарх карда. Мана буқачаи сияи хушрӯ. Барои бизнес созайна буқачаҳо. Мана буқои 2 сола барои бастан тайёр на харобак барои фарбекунӣ созайна. Ҳардуш 15000 бо савдо мешавад. Бозор 13500 14000 ҳардуша пурсидеста. Мана. Мана буқаи 2 сола барои МТ тайёр. Я чанд гуфти ака? Харобак устувоно қавс. 8000 бо савдо мешавад. Бозор 73 нарх карда. То 73 ра нарх карда. И буқача ки боша? А шумо чандаи? Не буқача 55 бо савдо мешавад. Ира чанд кард? 48 бозор нарх карда мана буқачара. Ишам айхта? Мана. Буқача примерно як сола гузаштагиа. Мана буқача ёш қариби як сола шидаги нест. 46 гуфтеста савдо мешавад. 38 каде на? Не 38 кадеста. Мана буқача. Қафошан нишон битем. Мана. Мана буқаи 1.5 сола, буқаи хушрӯ сия 7300 бо савдо мешавад. Бозор 68 кардан. Бозор 68 нарх кардан. Буқа барои бастан мана. Айни кунҷорахӯриш омад. Мана буқачаи ёш 6000 бо савдо мешавад. Бозор то 57, 58 нарх карда мана. Чанд сола ин? 2 сола, 2 сола. Бачаи 2 сола. Мана харобак барои бастан, барои бизнес мана. Сарша нишон медиҳем. Мана. Мана буқачаи ёш 7200 бо савдо мешавад. Бозор 65 нарх кардааст. Чанд солаи буқа? Бача примерно қариби 2 сола. 72 бозор 65 нарх карда. Додагиш нест. Мана буқачаи хушрӯ. Руча швед парода. 72 ишам 7200 савдо мешавад. Бозор то 65 нарх карда мана. Бача пародаш нақс. Барои бизнес созам. Мана буқачаи як сола, як сола аст примерно. Ис харида буда 6900. Роста ами 6900? Қимати бадиш гирифта. Қимати бад гирифта. 6900 харидаша. Бо мефурӯшам. Ай худ чанд пул дода? 5000. Бачаи ёш ина 5000 бо савдо мешавад. Бозор чанд кард? 4.5. Бозор 4.5 нарх карда. Чанд солаи? Як сола шидагӣ набуда мана. Бачаи харобак. Мана бачаи ёш, бачаи 8 моҳа. 6000 бо савдо мешавад. Бозор 56 нарх карда. Породаш нағз, швед порода. Устухоно ғалс, миёншам нормальный, дароз, средний. Дарози бадам нест, калтаам нест. Барои бонӣ. Мана бачаи яксола. 48 48 бо савдо мешавад, 4800. Бозор 45 нарх карда мана. То 45 бозор нарх карда, бухачаи яксола. Мана.